мехостам ки имрӯз ба маълумоти шумо расонам ки аз 19 июли соли ҷорӣ нафароне ки дар шаҳри Москав ҳастанд барои гирифтани патент аз маркази ҳуқуқрасонӣ барои ҳуҷҷаткунӣ барои муҳоҷирон яъне ки Сахарова аз рӯзи 19 эътиборан онҳо ҳатман барои гирифтани патент пеш аз ҳама бояд ки ба сомонаи ин корхона муроҷиат кунанд, яъне ки навбат гиранд тариқи ин сомона. Онҳое ки вай мераванд ба он марказ муроҷиат мекунанд ва навбат нагирифтанд тариқи ин сомона наметавонанд ки ҳуҷҷат кунанд, яъне ки наметавонанд ки ҳуҷҷатҳои худро супоранд то иҷозатномаи корӣ, яъне ки патент гиранд. Дорогие друзья, доведу до вашего сведения, что с 19 июля сего года мигранты больше без предварительной записи на сайте ММЦ Сахарова, многофункциональный миграционный центр Сахарова, не могут подать документы на получение патента. Вам нужно предварительно зайти на сайт ММЦ Сахарова, взять очередь. Я думаю, что там есть уже сделано вот этот все для того, чтобы легче было найти. Там, скорее всего, выходит предварительная запись. Вам надо выбрать день, записаться и потом пойти. А то вас не примут. Просто там, может быть, опять же, попадете к этим посредникам, которые из вас 3 шкуры содерут только за то, что вас просто записать бесплатно туда. Или берут большие деньги, чтобы вы тот день туда прошли. Еще плюс того, что вы дорога не близкая, 50-60 километров и 50-60 километров, туда, чтобы пустую, холостую не поехали. Ба диққати муҳоҷирон, бародарони хоҳарони азизе ки дар шаҳри Москав ҳастед, ин суханҳо танҳо ба нафароне дахл дорад ки дар шаҳри Москав ҳастанд ва иҷозатномаи корӣ, яъне патент аз шаҳри Москав гирифтанӣ ҳастанд. Аз рӯзи 19 июли соли 2021 барои гирифтани патент аз маркази Сахара шумо ҳатман бояд ки дар сомонаи ин марказ, яъне ММЦ Сахарова, навбат гиред ва рӯзи муайяншуда, рӯзи муайяне ки шуморо навбат медиҳанд ё ки агар ки озод бошад шумо худатон мегиред, метавонед ки навбат гиреду баъд равед. Дар сурати навбат нагирифтан ба шумо хизмат расонида намешавад. Пули худро масраф накунеду роҳи зиёд наравед ва дар он ҷо боз ба миёнравҳо саркор нагиред ки онҳо барои шуморо ба навбат дохил кардан ё ки шуморо ба қайди навбат мондан, боз аз шумо пул мегиранд. Аз ин хотир бародарон хоҳароне ки ҳастанд нафароне ки нав омаданд, телефонҳои гуфти рӯзҳо савримени, яъне ки хуби ҳозира надоранд, телефонҳои оддӣ доранд. илтимос аз бародарон хоҳароне ки телефонҳои замонавӣ доранд, барои ба қайд гирифтан, яъне ки навбат гирифтан ба онҳо ёрӣ расонед. Ин кор мушкил нест. ҳатман унҷо навбат гиред, ба хиёлам ки инҷа ному насаб ҳатман нависта мешавад ва рӯзи навбат кадом рӯз шумо метавонед ки муроҷиат кунед ё ки озод бошад, шумо худатон рӯзро худатон интихоб мекунед. Аз ин хотир наравед бе навбат ки ба шумо хизмат расонида намешавад ё ки пули зиёд медиҳед бо воситаи он миёнаравҳо. Аз ин хотир ба дигарон ҳам расонед, барои он ки дигарҳо ҳам бохабар бошанду ки чунки мо медонем ки роҳ хеле дур аст, як рӯз вақтатонро мегирад. Вақти худро мисол исроф накунед ва беҳуда наравед. Расулҷон Ғоибов, паспорти российский дорам. Аз Дилхоҳ шаҳр шумо метавонед ки загранпаспорт гиред, аслан шиносномаи хориҷӣ гиред. Аслан барои ин ба ҳар ҳол ҳамон регистратсияи муваққатӣ ҳатман дар кор аст. Баъзе ҷо аҳамият наметиҳанд, баъзе ҷода
бисёр аҳамият метавонанд. ҷанги асои бале ҳамун программаи ҳамун сахар ва ҳамун сомона дорад, ҳамун сомона медороед. Нафароне ки патент доранд, онҳо дар он дохил мешаванд, онҳо логину паролам доранд. Касе ки надорад, аз интернет ёбад, ё ки ҳамун приложение бошад, замима бошад, скачат кунад, ё ки ҳамин хел истифода баранд. Салом алейкум, ман депортам шуда мешавад. Салом братан. Депорт то вақтш набияд ки шуда намешавад. Салом, то 20% мешавад, метавонам беприлет када. Чашка кофе шумо бояд ҳатман рафта патент гиред. Агар ки аз 20 бигзарад, шуморо ҳатман ҷарима мекунанду патентгириятонро худо худш медонад. Барсалом. Ҷанги асои нав омадагӣ ҳатман рафта ҳамун телефони агар ки замонави дошта бошед, аз онҷа аз тариқи Google ё ки Яндекс гуфта ёбед ин сомонаро ва ба навбат гиред, баъд равед. Бенавбат шуморо дар он ҷо хизмат намерасонанд. Боқӣ саломат бошед. дар паноҳи худо. Хатича бо кадом основании паспорт гирифтан шуд? То паспортгирира хеле вақт аст. Падару модар, кӯдак, зан, шавҳар, квота. хоб боқӣ саломат бошед. дар паноҳи худо. اینجا چند نفر نشون میداده بسیار مصطفی نوروف طرز نوبت گرفتن رو حتما حرکت میکنم که وقتی خالی یابم برای این به من باز یک تلفن دیگر در کار میشود که از اون تلفن در اون سامانه درایم نشون دهم شما بینید. خطی یگان کاری نست. راستی من باز کارو سر کار ندارم، نه که بسیار дар гурӯҳи фейсбуки мигранти бисёр корҳои пешниҳод мешаванд ки тариқи шартномаӣ ҳастанд. Метавонед ки ба он дароед, ба гурӯҳи мигранти дар фейсбук, дар он ҷо корҳои хеле зиёдам пешниҳод карда мешавад. ҷанги асои саломат бошед. Через квота мешавад ё ЗАГС ҳам мешавад. Хатича не ки 3 сол баъд мегиред паспорт ЗАГС кати. Абдухолик Давлатов бале ба справкаҳои ковид ҳоли иҷоза додан номаълум ки то кая. Аслан бояд ки шумо бо тарифе ки ҳамун приложение замимаи путешествие без ковид ки ҳамун маркази хизматрасонии тиббӣ агар ки пайваст бошад, аз он ҷо мегӯяд ки ҷавобашро ба ҳамин телефон рӯй кун, ба ҳамин приложение рӯй кун, онро дар сарҳад гузашта нишон медиҳед. ҳатман паспортонам бояд ки сканировать кунед. ғуломҷон Нуримбоев. Квота ариза менависед, местед, метиҳанд ё наметиҳанд, унаша баъд худо худушака. Саид Маҷидзадаи чанд сола депорт. Агар аз тариқи суд бошад 5 сол, дуюмбора бошад 10 сол. Музаффар Таҷрибаев профессия газосварщик мешавад кор кунам мешавад. Дар ҳар региононе, дар баъзе регионҳо ҳаст профессия газосварщик, агар ҳуҷҷат дошта бошед расман. хоб бародарон, хоҳарони азиз, идҳои пешомадагӣ муборак бошад. худованд ҳаматон ба муроду мақсадтон барасонаду ба пеши падару модари худи хештавори худро сиҳат саломат баргардед. чунки имрӯз худи ҳамин рӯз аллакай мо 3 нафарро ба ватан мутаассифона мурдаҳошро мефиристонем. ҳар рӯз чунин ҳол аст. барои ин эҳтиёт кунед ба ҳар ҳол, чунки як ҷавон дар шаҳри Димитров дирӯз овбозӣ кардааст, ғарқ шудааст. рӯзҳои охир, моҳи охир аз зиёда аз 20 нафар аллакай ғарқ шуданд. эҳтиёт кунед. сатор динай то сентябр накунӣ мешавад. То сентябр регистратсия накунӣ мешавад нафароне ки аз соли гузашта инҷоанд, аз солҳои пеш. барои онҳо ки нав омадаганд регистратсия ҳатмист. Шарофдин Ҳалимов мара ҳамин сол виза. Агар бо суд бошад 5 сол, бе суд бошад аз 3 сол то 10 сола.
хатича боз гуфтаи содам паспорт аз 3 сол то 5 сола. Агар падару модарат россиян боша вид мегирӣ 6 моҳ бо мети 1 сол 1 сол зиёдтар вақта мегирад. хуб, саломат бошед барори кор. Берегистрация Саид Маҷидзода гуфтам ку аз 3 то 10 сол. Боқӣ саломат бошед.